филми ҳунари кӯтоҳи такси яке аз дастовардҳои муассисаи давлатии Тоҷикфилм аст, ки бахшида ба 30-юми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва пешкаши тамошобинон гардонида шуд. Ин филм аз ҷониби коргардон Файзулло Файзов омода шуда 30 дақиқаро ташкил медиҳад. муҳтавои филми такси ба ҳаёт ва фаъолияти ронандаи мусофиркашоне эҳдо шудааст, ки таваҷҷӯҳи ронандаҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди саёдони зери бренди Рахш такси фаъолият доштаро ба худ ҷалб менамояд. Филм драмавӣ буда моҳияти тарбиявӣ дорад. нақши асосиро дар ин асар ҳунарманди театр ва кинои тоҷик Абдукарим Ашрапов бозида аз ҷониби бинанда низ хуб пазируфта шуд. филми такси дар ҳоле намоиш дода шуд, ки имсол пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ҳамчун пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон гардида, мизбони баргузории чорабиниҳои сатҳи баланди фарҳангӣ аст. Ба иттилои масъулини Тоҷикфилм, намоиши кинои мазкур дар дигар минтақаҳо ба роҳ монда хоҳад шуд.